Ҳозир якта ҳамин шумо, шумо медонед, медахон, шумо медонед правили Чашмаи Умеда. Чашмаи Умед ҳамин хеле як правила дорад, ки ҳамон мози шумо агар ки якта ҳамин Муҳиддини хурдакака вохӯред, Муҳиддини хурдакака ӯ якум 8-солагӣ рафта буд ку театр ба шист, гуфтед ку, имрӯз нақл кардед, ҳамон хел Муҳиддин ба дастгирӣ кардан метонед? Мисол, таҷрибае ки 20, 15 сол, 20 сол гирифтед, ҳава тарбия карда ёд дода метонед? Вазифаи Чашмаи Умед ҳамин аст, ки касе, одамое ки муваффақ шуданд, бояд ки ҳамон ва одамое ки орзу доранд, ҳозир имконият надоранд, дасти ҳамона гирифтан аст. Умедаҷон, шумо ҳамин кор кардан метонед? Ладно, попробую. Хуб, ман мехоҳам, ки инҷа даъват кунам Кабутов Довуд Ҷамолович. 28 апрели 2008 таваллудшон, дар шаҳри Душанбе таваллуд шудааст. Ҳоло хонандаи синфи нӯҳум муассисаи давлатии таҳсилоти миёнаи умумии мактаб интернати як барои кӯдакони ятим ва бепарастор. Ҳамин бача мехоҳад, ки действительно тоҷир шавад. Ҳамин одам мо мехоҳем, ки шумо шогирдӣ багиред, тарбият кунед. Қани одам шуяҷи пешам бе, бача. Мо як характер дорем, ки ман ҳамин одамоя ҳамаошуна, ман ҳамин қабати ҳамин одам беисто, бале, қабати ҳамин одам беисто. Ман насиҳати мана гӯш кун, бача. Ман шӯхӣ намекунам. Ин одам туба дар ҳақиқат хизмати модарӣ кардан метод, чунки ман мутахассиси одамам. Ман мефаҳмам, кадом одам тавоно аст, кадом одам тавоно нест. Маслиҳат пурс, роҳ нишон диҳ, бизнеса ёдаш диҳед. То есть я буду типа его наставником? Да. Мо анаме хел карда. Акун нигоҳ кунед, мумкин ки шумо хондагӣ бошед ягон ҷо, может быть, вы где-то почитали или слышали. Ман тоҷики оддӣ карда мегӯм, гумон мекунам, ҳам нағз мефаҳмед. Якта китобама ман навистагӣ ҳастам, ки дар лаби баҳр якта мусафир истода, ҳамин ракушкоа гирифта, об ба партофта мегирад. Аз вай баҳр ҳар боре ки волна мешавад, ракушкоа берун мепартод ку, на берег выходит, выкидывает. Ба ҳамин вай мусафид гирифта, дайроба партофта истодааст. Баъд якта бача мебиёду, ҷавон, мегӯяд, ки: «Старик, ты ничего не изменишь в этом мире. Каждый день по всему миру происходит вот это. Это же невозможно изменить, это бесполезное занятие. Зачем ты тратишь свое время? Ту чиба вақтата беҳуда сарф кардани? Ин ягон чиза ту дигар карда наметоӣ». Баъд ҳамун якта ракушка мегирад мусафиду, мегӯяд, ки: «Может быть, я не изменю мир, но для этого, а вдруг что-то изменится?» Он якта ракушка мепартонёва. Мумкин ки ман шумо тақдири тамоми миллата дигар кардан натоем, не ки мумкин тақдири як кас дигар кардан метоем. Иншалло. Иншалло. Дастгирӣ карда инҷа исте, ҷуна, инҷа исте. Хоб, дуюми одаме, ки мехостам, ки инҷа даъват кунам, Муҳаммадёр, Муҳаммадёри Бахтиёр. 18 октябри 2008 таваллудашон, дар шаҳри Душанбе таваллуд шудааст. Ҳоло хонандаи синфи нӯҳуми муассисаи давлатии таҳсилоти миёнаи умумии мактаби интернати як барои кӯдакони ятим. Куҷо ба ин кас мехоҳанд, ки Муҳиддинҷон, ин кас мехоҳанд, ки актёри номии дунёгир шаванд. Ҷо ту орзуи актёр шудан дорӣ? Ҳамин дасти ҳамин одама қапиди ку, қаб дасти ҳамин одама қаб не, омон даст манато қапиди дор. Вообще сар нади, бачам, 20 сол. Ҳа, ҳамин 20 сол вообще сар нади. Ҳамин маслиҳати мана гӯш кун. Ман бепадар калон шудам, ман дидам азобаша, фаҳмидагӣ, ки агар ки ҳамин устоз дошта бошию роҳнамоӣ кунад, ҳама қадар кор осон мешавад. 10 сол, 20 соли умрат эконом мешавад, бовар кун. Агар ин одам уже дунё гашт, дунё дид, таҷрибаи коли калон дорад, ту эконом мекунад. Ин камаш 20 соли умрата эконом мекунад, бача. Ту барори кор, туам барори кор. Ман мехоҳам, ки якта расм гиред. Мо ако бо якти дига инҷи бам гирем, а пеш аз вай мехистем, якти дига майла. Ты сюда вставай, ты же мой. Да. Она лидер, она молодец. Правильно. Хоб, раҳмати калон. Ҳозир як минут, як минут. Хоб, биёред кунем. Ман мехоҳам, ки шумо ба дипломотона вручать кунам. Раҳмати калон, ки омадед. Ман анако нигоҳ кунед, баъд аз як сол мо тамоми ҳамин устозҳоя ҷамъ мекунему ин бачаҳоя мебинем, ки шумо ёрдамшон кардед ё не. Устози беҳтарин ба бо мо ҷоизаҳо мо ҳаст. Идеяи мана дуздеда шумо. На, ман кардани будамо. Да? Да? У вас был такой мысль? Да. Во, видите, классно. Это супер. Значит, мы правильно думаем. Қани, биёред, биёред. Можешь, бача? Шумо ба. Барое ки вақт ёфта омадед ҳамин барномаи Чашмаи умед ба раҳмати калон, ман хеле миннатдор. Баракалло. Ҷон, раҳмати калон, баракалло. Ман хеле миннатдор. Яке ҷаҳон бигирем. Майра. Шумо бояд ки ҳарду касотон действительно ина дарк кунед, ҳамин дар қалбатон, дар дилатон, чунки шумо ҳаракат кунед, ки нардбон шавед, лестница барои анамин бачаҳо. Манам ҳаракат кунам, шумо ҳаракат кунед, ҳар кас ҳаракат кунад, як қатра қатра ҳаёти миллати мо аста аста дигар шуда мегирад, иншоалло. Майлаш, акот максимально вақте ки як сол пас мо ҷамъ мекунем устозоя. И проверим. Бале, проверим. Там у нас уже достаточно устозы накопились, и проверим, кто реально позаботится, чему-то научили этих ребят или нет. Агар лентяй бошад, задан мумкин? Шумо ҳаракат кунед, ки тарбия кунед. Шумо ҳозир гуфтед, ки бисёр шогирдатонро тарбия кардед ку? Аз вай гирифта, аз Самое главное желание его. Да. Но мы, когда объявили там, пошли, спросили, объявили, выбрали тех ребят, которые правильные ребята, и у них есть очень сильные жгучие желания, но не знают, как дальше быть. Спасибо вам. Спасибо Раҳмат, вам. Раҳмати калон. Всем до свидания. Аз фурсати муносиб истифода бурда, ман ба устод Саидмурод Давлатов сипосгузорӣ мекунам, ки ин кас воқеан ҳам раҳкушо ҳастанд. Имрӯз ҳамаи карру фарре, ки ман кардам, асоси нуқтаи аш муаллим буданд. Муаллим буданд, ки мана бозори ҷаҳонӣ ба раҳ кушоданд. Муаллим буданд, ки раҳнамоӣ карданд, ки ман дар донишгоҳи Москав хонам, раҳнамоӣ карданд, ки ман филми Дова гирам. Ва ин паём, ин инерсияи муаллима мо идома хоҳем дод. Ташаккури зиёд. Иншалло. Хоб, майлаш, раҳмати калон. Акун ман камакак иҷозат, мехоҳам камтар дар бораи пул гап занем, ки настроение нақс қати буравед. Майлаш.